26 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ва ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногун ба шаҳру ноҳияҳои водии Рашт сафари корӣ анҷом доданд. Сафари кории роҳбари давлат аз ноҳияи Тоҷикобод оғоз ёфт. дар деҳаи навбунёди ҷамоати деҳоти Лангари Шоҳ аз ҷониби президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон манзилҳои нави истиқоматии шаҳрвандоне ки дар натиҷаи заминларза зарар дида буданд мавриди истифода қарор дода шуд. иттилоъ дода шуд ки дар ин ҷо бо кӯмаку дастгириҳои пешвои ғамхори миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба оилаҳои зарардида қитъаи замини назди ҳавлигӣ ҷудо гардида 14 манзили истиқоматии 4 ҳуҷрадор барои оилаҳои манзилашон пурра вайрон шуда ва 22 хонаи 2 ҳуҷрадор барои оилаҳои қисман зарардида дар маҷмӯъ 36 хонаи истиқоматии муҷаҳҳаз бо ашёи рӯзгор ва лавозимоти зарурӣ сохта шудааст. من خدایداد نظری ساکن جماعت دهات لنگر شاهی ناحیه تاشقآباد در همین لحظه های وزنین دستی پرقوتی جناب عالی به یاری این مردم دراز گردید. در نتیجه یاری این شخصی بزرگ پرزیدنت محترممون امامعلی رحمان در مدت نه آنقدر زیاد یک شهرکی زیبای آباد گردید که این خیر شهر را مردمی ناحیه ما یاد نداشتند. хонаҳои истиқоматӣ бо тарҳи нав ва истифодаи маҳсулоти босифати сохтмонӣ бунёд шуда дорои ҳуҷраҳои хоб, меҳмонхона, ошхона, ҳаммом ва дигар шароити зарурӣ мебошанд. ёдовар мешавем ки дар натиҷаи заминҷунбии рӯзи 13 апрели соли 2025 дар 13 деҳаи ноҳияи Тоҷикобод 471 иншоот зарар дида буданд. аз ҷумла 33 хонаи истиқоматӣ пурра ва 164 манзили истиқоматӣ қисман, 3 муассисаи таълимӣ, 2 бунгоҳи тиббӣ, беморхонаи минтақавӣ ва дигар иншооти ёрирасон осеб дида буд. ҳаҷми умумии хисорот наздики 8 миллион сомониро ташкил дод. аз лаҳзаҳои аввали ба қайд гирифтани офати табиӣ дар ноҳияҳои Тоҷикободу Рашт бо супориши сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои муайян кардани ҳаҷми хисорот ва бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ аз ҳисоби вазорату идораҳои дахлдор комиссияи доимъамалкунанда таъсис дода шуда дар навбати аввал барои дастрас намудани маҳсулоти сохтмонӣ ва маводи ғизоӣ ба маблағи зиёда аз 50 миллион сомонӣ кӯмакҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сокинони зарардидаи ноҳияи Тоҷикобод расонида шуд. мехоҳам ки миннатдории худро аз номи тамоми сокинони ҷамоати Лангари Шоҳ, хусусан аз номи зарардидагони офати табиӣ ки рӯзи 13 апрел ба вуқӯъ пайваст расонам. дар як муддати кӯтоҳ сокинони зарардида бо хонаҳои нави замонавӣ ва таҷҳизотҳои замонавӣ пурра таъмин гардидаанд ки ин боиси ифтихори мо сокинони ноҳияи Тоҷикобод гардидааст. мо фахр мекунем ки чунин роҳбари ғамхору меҳрубон дорем. бо дастгирии ҳукумати кишвар ва саҳми вазорату идораҳои дахлдор дар муҳлати 4 моҳ дар деҳоти қалъаи Лаби Об ва Лангари Шоҳ барои 197 оила манзили истиқоматӣ сохта ба истифода дода шуд. ҳоло деҳаи навбунёд бо инфраструктураи зарурӣ аз ҷумла оби нӯшокӣ, роҳ, барқ, бунгоҳи тиббӣ, майдончаи варзишӣ ва дигар иншооти зарурӣ таъмин мебошад. барои дастрасии аҳолӣ бо оби ошомиданӣ аз масофаи 11 километр хати оби нӯшокӣ оварда шуда 2500 метр роҳи дохили деҳа пурра, мунфарш ва кӯчаҳои он чароғон шудаанд. кӯҳистон як ҷои сангвор буд و یک شهرک بدل کرد. همه این زحمت ها، همه این دلسوزهای محترم جناب عالی هست که با این خانه هایی که زمانوی به همه تجهیزات های روزگار ما را مهیا کردند. هزاران رحمت به چنین سرور دلسوز و غمخوار ملت ما. аз сабаби дар мавзеъҳои осебпазир ҷойгир будани қисми зиёди деҳаҳои ҳудуди ноҳия сарвари давлат ба масъулон дастур доданд ки минбаъд манзилҳои истиқоматӣ ва дигар иншооти иҷтимоӣ бо риояи қоидаҳои меъмориву сохтмонӣ ва истифодаи маҳсулоти босифат бунёд шаванд ки ба офатҳои табиӣ тобовар бошанд. мардуми ноҳияи Тоҷикобод хуб дарк намуданд ки сарвари давлат ҳамон дар ҳақиқат як шахсияти нодире ҳастанд ки дар зиндагии рӯзмарра ва фаъолияти корӣ шиёри асосияшон аз ҳама бештар ба халқ нафъ расондан аст.
дар ҳамин ҷо президенти кишвар бо лоиҳаҳои иншооти нав ки ояндаи наздик дар ҳамин мавзеъ сохта мешаванд шинос шуданд. мувофиқи нақша бо дастуру супоришҳои роҳбари давлат дар деҳаи навбунёди лангари шоҳ муассисаи таҳсилоти умумӣ барои 400 хонанда дар ду баст, муассисаи таҳсилоти томактабӣ барои 100 кӯдак ва дигар иншооти хизматрасонӣ бунёд мегардад. дар ноҳияи тоҷикобод сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон файзалӣ идизода ва роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ҳамроҳӣ намуданд. президенти кишвар пас аз шиносоӣ бо шароити манзилҳои нави истиқоматӣ ва суҳбати самимӣ бо сокинон ҳамзамон 5 иншооти нав аз ҷумла биноҳои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 44 дар деҳаи сафедмун, бунгоҳи тиббӣ, хати оби нӯшокӣ барои 557 хоҷагӣ, муассисаи кӯмаки аввалияи тиббиву санитарӣ ва бинои иловагии маркази инкишофи кӯдакро тариқи маҷозӣ мавриди истифода қарор доданд.